бародаро, имрӯза видеои мо дар бораи Opel Astra хатчбек ки немисо Opel Astra F меган ира. ҳамин видео мекунем. Барои бисёриё пурсида буданд дар нашод ҳамин мошин ки чанд сумаи дар ҷо ҳозира ҳамин мошино. масалан якумин мошине ки ман чӣ кардам, ҳамин Opel Astra F 100 евро кардагиай. масалан рангш ҳам хелиай. бо камтаре дигар пеш меёрем ша. мошин ҳамаш созай, фақат страховка надора. ин страховка ин надоштагӣ дар Тоҷикистон ягон чӣ дахолат намекунад. баъд дигараш мегзарем. Opel Astra F Caravan. ҳай Caravan шай 97 солай. яксад панҷоҳу ҳашт ҳазор километр гаштагиай. бензин. Opel Astra F ҳеҷ камтар торикай намебинем. 96 солай 186 километр гаштагиай мошин. дигариш Opel Astra F 94 сол 500 евро 176 ҳазор километр гаштагиай. پانصد евро бензин 96 сол. Opel Astra F 550 95 сол. мошин камтар пусидагӣ доштааст. 95 сол 154 ҳазор километр гаштагиай мошин. масалан ҳамҷа дидестем 500 мондагиай 550. масалан 500 мондагиша 400 350 мешавад ки масалан ҳамин мошиноро бо арзон кунӣ, қатишон гап занӣ, арзонтар. барои просто фақат нархша мондагӣ бо мешавад масалан гап зада. не ки 100 евро мондагӣ шояд 50 евро 70 евро ҳам хеле мешаваша гирифта. барои ин Opel солшон камтар кӯна шудагиан дар инҷа ва ин мошиноро уже намегирад як пас дар инҷа. Opel Astra F Caravan масалан хатчбек 95 сол страховка доштагӣ. хай страховка дар Тоҷикистон чӣ намекунад, мушкилот надора. мошин дурунашам ҳамаш хушрӯ сафед. комбия 233 ҳазор километр гаштагиай. бензин. навад панҷум сол Opel Astra F این ماشینش
این ماشین خیلی دمان نمیگه. مثلا امی 100 یورو تا 1200 هست نرخشون. نهش خوشروی همین ماشین میشه 500 کرده 550 ده میشه این ماشین گرفته. اصلا این ماشین در تاجیکستان میرون، برای تاجیکا میگیرن این ماشین را. هیچ تفکر نیست. هیچ 800 نصیب کردگی باشه روزای نزدیک ده ما جایی که مثلا ماشینا مثلا ماشینا اسپولزونی میفروشن استفاده بردگی، مثلا همون ماشینایی که تاجیکستان میبرن همونجا میریم یک درباره همین اوپل خچیبک، مرسدس ای کلاس، بعد فولکسواگن